Трактори ман! Чи ту? Чӣ ба мара мезанӣ? И трактори ман! Ду мусофир пулои мара гирифтам, пулои мара мета. И трактори ман гум шуд. Ҳамра мегӯм, ки бугумшам замина як ҷуфт куна, қулоқсоз шава, исол насиб боша, палак мекунам. Бориҷон, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ва алайкум ассалом баша. Сози бо. Меша, меша. Сази тинди саломатия хуба хе. 2 ҳафта шуд, трактор кофтаистам. Ҳей, инами боло аз замини гандум дорам, гандум намеша. Мегӯм, ки ҷуфт кунам, 2-се бор пешакӣ ҷуфт кунам, оянда палак мекунам. Замини палак? Майлиш бачам, майлиш. Ҳамин кафи даст ай саре мехара, мехара, мехара. Мегум, ҳоли якам клиент меояла. Молодец. Фаҳмом. Ман дагиша бо ҳам сари замин да метиёх. Пагаи дига ҳатман биё, ҳамҷара поли ҷуфт. Хоб. Бари замини бобои Эргаш. Акай хоҷара и паражда, хе? Акай хоҷара. Ҳам тарави саси блок да. Хоб, майлиш. Мусофир гуфт, пагаи дига биём, замин ҷуфт мекунам. Ина умуман омодагӣ нест. Ака, бирем, я мусофир хел ҷанҷол кунем, айба. Хел мерем, мефаҳмем, чӣ гап пешидаги айда. Эй боби! Эй боби! Салом. Ассалому алайкум. Сози боби. Мешава, худут нағзӣ. 4 рӯз пеш омадам, пули заминта ҷуфт кунида додум. О, чӣ бад мера замина ҷуфт кунӣ? Кида дадӣ ту пула? Шумо да, боби. Е, ту я бор адама хушрӯ нигаҳ кун, кида додӣ ту пула, е? Ҳа? Шумо диге бо. Ҳа, ема дига адамо. Соҳиб трактор киҷо шид? Эй, трактори ай ма, е? Ту калат кор мекуна, намекуна? Трактор ай худ ба, е? Ба ман пула да ки додум агар? Май киҷо медонам? Ту пула да ки метӣ? Е? Ҳамин трактор ани хай шумо? Ҳа, е, ай налаю қорғу кегра, е? Соза ҷуфт мекунӣ? Е, трактор на ходу кадагия, е? Чанд пул да ҷуфт? Ходовояша нав, амортизаторото ҳамаша товари кадагиё. Чанд пул да ҷуфт мекунӣ, тағои? Хаяку 1000 сомонай, барои худ 800 сомон. Ха, боби. Дута 500 сомон сад рӯзи ҷуфтканӣ мегирем. Хоб. Илтимос, пага биё, ҷуфт ку. Бари замини боби Эргашда. Фаҳмо, инами ҷида булоқ дахия? Майлиш ахи, е? Ма туда одами дурӯғгӯям, е? Лабай. Салом алайкум. Ва алайкум ассалом. Ҳамҷада як дута мусафид буд. Як омадам, пул магирим, гуфт, пага дига заминта ҷуфт мегирам. Омадам, бояд тайдигаш пула гирифт. Ки буд он мусафид? Хеле ки буд, соҳиби трактор. Э, ту беақлӣ? Калат кор мекунам, ки трактор ай ма, е? Трактори ман! Чи ту? Чӣ ба мара мезанӣ? И трактори ман! Ду мусофир пулои мара гирифтам, пулои мара мета. И трактори ман гум шуд. Трактори ман. Я омаду, я мусофир пул ма гирифт. Гуфт, ки пагай дига меом, ҷуфт мекунам, руша сиёҳ кард. Бо пагай дига омадам, бо я мусофир дига 800 сомон, 1000 сомонаш додум. Сем бор омадан, замин ҷуфт нокарда, худ мегӯ, трактор ай ман. Ман нафаҳмидам, шумо. Чӣ ба мара мезанӣ? Трактор трактори ман, хона хони ман. Ту чӣ ҳақ дорӣ омада дар болои хони ман маро шак шапоқ зад? Кии марда? Э, соҳиби трактор омад. Пули тракторро чӣ метаҳӣ? Ёдам дошу. Трактори ман! Се. Се. Бебоз ки тез деш. Ту беақлӣ, чӣ ту? Чӣ ба мара мезанӣ? И трактори ман! Ав мусафидо нестаи? Се. Ту беақли, чӣ мара мезанӣ? Трактори мае. Трактори чиам, трактори вайруна. Ҳи, ту ҳоли чӣ ту мара мезанӣ? Ду мусофир пули мара гирифт, пули мара чӣ мета? И трактори ма гум шуд. Масалан, ту беақл, чӣ ту мара мезанӣ? Ту девона чӣ? Касе пул дод, пул дод. Ино тарсоқи. Хаб ки, бача? Хапе, бача. Дута мусофир ма хичат соҳибиш. Се, дута мусофир ма иш пул ма гирифт, бурафт, бо иш пул ма гирифт. Ҳоли ту меои, мегӯӣ, ки трактор ай май. Ма чӣ? Ой, трактори май охи. Бо ду мусофир кӣ буд? Май куҷо медонам ду мусофир ки буд? Ҳаминҷа хонаи кия? Иҷа хони ма. Соҳиби трактор омад. Ки ҷа.